ассалому алайкум бардурои азиз. имрӯз 21 декабри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео бардурои азиз бо диққат мара гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. дар имрӯза видео бардурои азиз мошини Opel хечибег астай, Daewoo Lacetti астай. хонаҳои заминӣ сар мешавад аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бохтар яъне ки Қурғани Пешина. квартираҳои арзон астай дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор ва як квартираи арзони дигар астай дар шаҳри Душанбе. қазиқи видео ҳамие ки як хонаи заминие 39000 сомониш мегаҳад. бардурои ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 327000 рублда бихаред. این ویدیو کانکریت بردروی عزیز خواهش میکنم ویدیو را تا آخرش تماشا کنید. برای پیشروی کانال ما یک دانه لایک به پلا بچخین. کسی در کانال ما مهمونین فورتون که ای همین کانال زمین خانه کوارتیر ماشین بخرین کانال دا подписаться سکنین. انا که میریم دوستا. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرها اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها بارا همه ایتفای کار مون اینا با گراژ تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها اینا تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادرها را کار کردن سر بهم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشه زندگی کار خوب زندگی کار خوب زنده باشه سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بور میکنن روی میکنن تمام. бардурои азиз акнавора сар мекунем. аввал як ду мошини арзон нороӣ кардаган ҳам мошинро гап мезанем баъд хонаҳода мегзарем. бардурои азиз Opel хечибек соли баромадаш 1995 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. абё мотораш 1.6 пир астояй. коробкаш механика. мошин бардурои азиз 6 моҳи дига ҳуҷҷат доштай. адрес ноҳияи кушониёнда қарор дора. нархи мошина 29000 сомонӣ мегаҳад. касе харидор бошем бо муомила дора. бардурои азиз номерои телефоншон мондагиам занг бизанен. Opel хечибек 95 сола 29000 сомон бихарен. нархи зур айнекӣ. бардурои азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. бардурои азизи мошини десен Daewoo Lacetti соли баромадаш 2008 сӯзишвориш газ бензин кор мекарда. абё мотораш 1.6 бардурои азиз коробкаш механика кузов сидан. документош то 02.05.2024 яъне ки ҳуҷҷат доштай. мошин ҳамаш созай мехарӣ мисол мешинӣ ҳай мекунӣ ягон камбудӣ надора. суроға бардурои азиз шаҳри Душанбеда будай. нархи мошин 33000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошем бо савдо мешидай. дӯстони азиз компания якай баха ва компания якай рӯзиқила шуморо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меёрам. бардурои азиз мошиношон мошинои беҳтарин мошинои замонавӣ. бардурои азиз и бародар қариб чанд сол шуд ки дар ҳамин кору борай. нархша гуфта ки 8000 рубл бигӯ. 8000 рубл бардурои азиз агар занг бизанем бигем ки номеро ай канали Сауду теҷа гирифтам шумо да скидка мекунам. бардурои азиз агар тамошо кардаиста бошем барои пешравии мо лайкҳоро биҷӯхен. мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. бардурои азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб тарафи Гилбоғда будай. ана 4 сотиқ заминай як дархона кардагӣ шкатур кардагӣ мега дарунаш соҳиби хона маълумот дагия ки як дархона дар шаҳри Кӯлоб тарафи Гилбоғда хона мега 4/3 будай. даруни хона шкатур кардагӣ свет дора. нархиш 39000 сомон. касе харидор бошен арзон мешидай.
бардори ки Россия гуфтабдем ки шаҳри Исор ягон хонаи арзон бумон. Марҳамат бардори азиз гӯш кунед. Шаҳри Исор тарафи Уртабизда хона. дӯстони азиз хона дар шаҳри Исор чихеле ки гуфтам тарафи Уртабизда 3 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ. соҳиби хона гуфтагия ки хонаҳо ремонт дора, харидори аниқ бошем бо муомила мешида, яъне ки муомила доштаи. Нарша бардори азизам 135,000 сомонӣ мега. Занг зада маслиҳат кунед. бардори азиз, агар шумо реклама дошта бошен замин, хона, квартира, номерои ма дар якум комментария закрепит кардагӣ дар WhatsApp шурӯъ кунед. бардори азиз, хона десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина. ана 2.5 сотиқ заминай дар хона ба калидориш кардагӣ. тарафи Савхози Файзалӣ дабда бардори азиз, хонаҳо ремонт дора гуфтагӣ. соҳиби хона маълумот дагӣ ки 500 метр дарунай. дар омадани мисол варата гуфтагӣ 2.5 сотиқ дар хона як калидор ва мошинам иваз мешава. нархш бардори азизам 119,000 сомон. 119,000 сомон бардори азиз, хона дар шаҳри Бохтар, тарафи Савхози Файзалӣ. агар мошин дошта бошен, метавонен ки мошин битен, болоиш сум битен. бачаёчам хияка ягон кофе талха биза ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. И гапа барои чӣ гуфтам ки барои ховод набарада шеринар агар шавшида боша ҷои шумода. бардори азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Рӯдакӣ дабидай. як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. дом новостройка, квартира без ремонт, коробка. соҳиби квартира маълумот дагӣ ки срочно фурӯхта мешавад. нархш бардори азиз 163,000 сомонӣ. таргават мекуна, яъне ки арзон мекуна бардори азиз. бардори азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафи Универмаг гуфтагиай. Универмаг ҳам хел маълумот дагиай. як хонага дар 11 этаж қарор дорад, 46 квадратни метрай. дом новостройка бардори азиз, квартира без ремонт, коробкаай. ана суратҳои даруни квартира нестай ки мисол касе харидор бошен бо мерен ай пеш мебинед. соҳиби квартира маълумот дагиай ки квартира дар шаҳри Ҳисор, пеши Универмагда, 11 этаж, дом тайёр, лифт, ову свет мега ҳамаш ҳастай. фақат одамои конкретни харидор занг бизанен. илтимос кардагиай. нархиш 160,000 сомон. арзон мекуна, без ремонт, коробкаай. бардори азиз, хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. агар тамошо кардеса бошен, бигӯ ки ҳо ака тамошо кардесам, давомаш бидед. бардори азиз, квартира дар шаҳри Душанбе, улица Назаршоева, ана як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 32 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ гуфтагӣ. соҳиби квартира маълумот дагӣ ки ҳуҷҷатҳош 100% метрои зиндагӣ мекунӣ, ову свет, отоплени доимӣ ҳастай. хонаро барои бозори Ховарон дабидай, раи Калон ҳам наздик будай. бардори азиз, ҳама намуд маршрут мисол мегзаштай. харидор боша занг бизана. нархш бардори азиз 205,000 сомонӣ мега. 205,000 сомон бо арзон мешидай. занг зада маслиҳат кунед. бардори азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки мошинҳои фурӯшии хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардам, барои шуморо нархошо нагуфтам. барои пешравии канали мо як дона лайкира биҷиқем ва бардори азиз, касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошен. хаяка. салом алейкум бародаро, апа хӯрам ками мардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародаро ғариб, агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бе пула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписат закен, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бем бародаро, алиши болушум ай пеш гам мезанем. кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплатно, лабоҷ 28 на вилоят хатм ашотимо бародаро дар сафка бе пула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамия. номеремон 97 89 18 18 бародаро.
300 сомон мехари, 400 сомон мехари, любой хел телефон бародаро дорем. Лайкора бизанед, видеои нав мекунем, бародаро шумо дамия. Бародарое ки кадай мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе. YouTube да телефон тиҷе, тоҷи қад бизанед бародаро, тоҷи қад бизанед, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем, бе фоиз метем бародаро. Лайк шапак не. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана, пе шакаст мо телефон хариби бардар. Ар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.